ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. дар рӯи экран танга яъне монети израилро дидестем. 10 агор. дар тангаи 10 агор тасвири хурде ҷойгир аст. харитаи нави Израил. дар харитаи нави Израил кадом давлатҳо дида мешавад? ҳамватанони азиз, бо диққат аҳамият медиҳед. Сунай регион дар северо-восток Египт. тамоми территорияи Иордания. 80% Сурия, 70% Ироқ ва 90% Арабский Сауд, аз ҷумла Маккаву Мадина. оё шумо ба ном домло ёки ба ном олимони ислом харитаи нави Израилро дидем? дар тангаи 10 агор дар государственни пули Израиля. плани Израил то соли 2035 бояд аз байн 5 давлат бояд равад. кадом давлатҳо аст? миллати Сурия, Ироқ, Иордания, Ливан ва Саудовская Аравия. дар территорияи Сурия ва Ироқ бояд як давлат пайдо шавад. давлати Курдистон. бале, ман ҳақиқатро мегӯям. ба ном домло ҳамаш агенти Израил ҳастанд. ба ном давлати исломии ИГИЛ запрещено дар Российской Федерации и дар Таҷикистон проекти Израил ва Америка аст. ҳамаи террористони ба ном давлати исломии ИГИЛ ин ҳамаш агенти Израил ҳастанд. точка. ин гапҳои ман гуфтесам на Жириновский ёки Ванга гуфтагӣ нест. ҳамватанони азиз, имрӯз рӯзе аст ки мо бояд дӯстаи душман бояд фарқ кунем. як ҷон ташаккур. ҳеҷ канаме бураи ҳақиқат гап намезанам. ба ном домло ҳеҷ вақт гапҳои соҳифаёба намебурам, рӯи рост гап намезанам. ҳамаш медонам. шумо бояд мара бифаҳмед. рӯзиш мешавад, мара мефаҳмед. айдисти ҳамихе ба ном домлое ки мо имрӯз дорем, как собака, ранги криса, ранги ба ном мухолифони тоҷик айта юбка ҷакидеса. агар ҳамихе биравам, мо Макка ва Мадина айдис медем. ман шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳақиқатро мегӯям. чизе ки дидесам гуфтесам.